Салом дӯстони азиз, имрӯза дарси мо дар бораи тифайл мақсади гапи ман мақсади гапи ма ки ҳами тага мекушоен тифайла чихе определит кунанд дар бор ки ай киҷош сӯхтаге чихе обши месанҷиш. Павза кунед. Ина бародаро ма ҳами тагакша пешакӣ кушодам. Ай ҳаминҷа метавоне ки кнопкаша санҷӣ, тенша санҷӣ, инамиша янем тагака мисол обши. Мақсад хулосаи гап ки аяму як тагак ҳамаи ҷора метавонӣ бисанҷӣ. Одамое ҳастанд ки иҷара мекушоянд, уже ҷазир мекунанд. Ин пружинка дорад, метавонед ки мисол ирам тез ҷазир кунед. Мақсад дар кор нест, метавонед ай иҷа обши определит кунед ки киҷош имине сӯхтаге. Анаки мо месанҷем. Нигоҳ кунед. Немҷа хушрӯ бия. Ина нигоҳ кунед. Ҳам як кандам пештар кар. Чотки бия мардум бинанд. Нигоҳ кунед. Ина як кандам. Барои чи ира кандам? Ина диден? Ба кнопка рафтаге. Яким очирад инаи дим кнопка сим дар тем пайвастаги. Ина нигоҳ кунед. Ина мо прибор дорем. Ина шуб якдигарида мерасонем. Коркат. Якташа даами мемонам. Якташа даи димша ида. Нигоҳ кунед. Кнопкара кучад мекунам. Мето. Ина уже кнопка мақсад созай. Дим очирад. Тенда мемонем. Ина дата сим. Ина миёда. Мақсад ина иш. Тенам созай. Ана нигоҳ кунед. Ина и буда иҷа мемонем. Созай. И параш созай. Ирам метони кани метони ҳамихам санҷи. Ина якта. Ина дим. Ҳами тифайл хулосаи гап ягон камбудӣ надорад. Санҷидан. Баъд чӣ мемона? Тагак мемона ки тагакам як бор вақте ҳама ҷо соз биромад метавонӣ бо дар свет определит кунӣ бисанҷен. Ҳамаша уже ток мега. Бисёр ҳамиё месӯзанд. Вақте ки ҳама ҷо соз биромад санҷиди ранги ма ҳамиҷаш муҳим ҳамишай. Ишам корки кад тагам бинен. Баъд кнопка мисол ҳамон нишон дод. Ҳамиҷа сведа ки заден вақте тагакша монде сведа санҷиден гирён нашид ҳамира алиш кунен. Бисёр ҳолате мешавад ки дар тестер нишон метиҳад не ки дар ток не. Ай кадом сабаб? Ай сабабе ки ин ҳамиҷа дута контакт дорад. Инҷа контакт дорад. Якдигариҷа хе часпидагӣ ай. Ҳавай нагар мегирад. Дасвет нишон наметиҳад. Як бор вақтон хулоса бе ҳамя ҷожда алиш кунен уже кордам медурад. Хуб ҳамхели гуфтем ҳамхели дарса кунем ки тифал 5 дарс мемонумтон. 5 дарсе ки дар бораи ҳами тифайл хушрӯ хуб карда маълумот битиҳимтон ки шумо ба осонӣ бифаҳмед. Муҳимиш чие ки ҳолате ки дар хона шав меҳмон доре месӯза. Мақсад магазинда наметоне рафта, метоне ки ҳамира через кнопка кунед. Чихели кнопка созай иҷа сӯхтагиай. Дисими ки дами пайвастаи меканиша мекани инами симам мекшои айдаран да ҳами инами дитада пайваст мекунед. Рафт. Бародаро давоми гап сабаби прямой через кнопка гуфта будам. Ки мисол чой меҷуша и зарар надора. Чой ки меҷуша через кнопка. Мо через кнопка кардагем. Бо варианте мефаҳмонем оли дарсои оянда ки мисол хича намекиша. Нигоҳ ки прямоиш инае. Хай ихе мекунем бародаро. И дарса тамошо кунем, видео дарози бад нашава. Метавонӣ ки бо ҳолате ки бо чой ки ҷӯшид худаш мекиша. Ишам мефаҳмонам. И ролика давомша интизор бошед.